чупонҳое ки на давлат доштанду на таърих доранд, имрӯз қариб ҳар рӯз доранд фитна меандозанд дар сарҳади давлати мо. ягона роҳи ҳалли марзи тоҷикистон ва ин мардуми бодиянишин, мардуми чупон, ба зулми онҳо зулм ҷавоб гуфтан аст. агар як зулм кардан, бояд 10 зулм ҷавоб гӯем. ино на хубира мефаҳманд, ино на сулҳ мехоҳанд ва на дар фикри сулҳ ҳастанд. чӣ қадаре ки хомӯш шудем, чӣ қадаре ки аз сулҳ гуфтем, аз дӯстӣ гуфтем, аз ҳамсоядорӣ гуфтем, ин мардум нафаҳмид. ҳар қадар ки онҳо зулм мекунанд, мо хомӯшем, зулму фитнаи онҳо бисёр шида истодааст. замоне буд сарбозои моро, сарҳадбонои моро дошта лату кӯб кардан, хаб кардем. замоне буд говои мардума дузиданд, хаб кардем. чанде ари говоро бо куштанд, хонаҳои мардума оташ доданд, боз хаб кардем. донишҷӯёи тоҷике ки онҳо ба сиёсат ҳеҷ дахолате надоранд, дар қирғизистон ҳастанд, онҳо зери лату кӯб қарор гирифтанд, зери шиканҷа, зери фишор боз хаб кардем. ва инак боз даъво доранд сари замине ки замини тоҷикистон аст. аллакай заминҳое ки баҳсӣ нестанд мехоҳанд ба заминҳои баҳсӣ дохил кунанд ва баъд аз он аз худ кунанд. ман фикр мекунам, бояд ба гуфтаи бузургон кор кард. чуне ки мегӯянд, бо бадон бад бошу, бо некон накӯ, ҷои гул гул бошу, ҷои хор хор. шояд вақти он расидааст ки ба ин мардуми аблаҳ, ба ин бодиянишин мардум ки дар асл чупон ҳастанд, бифаҳмонем ки кӣ ҳастанд ва аз куҷо ҳастанд. зеро чӣ қадар ки хомӯш монем, ҳамон қадар зулм болои сари мо идома хоҳад кард.